Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. дастаи мунтахаби тоббисолаи тоҷикистон ҳам охирин бозии санҷишии худро дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор дубора бо дастаи мунтахаби сурия баргузор намуд. агар дар бозии аввал онҳо бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуда бошанд, пас дар бозии дуввум низ ноком шуданду бо натиҷаи 2-1 бозиро бохтанд. гузориши моро бубинед. бозии дуввуми дастаи мунтахаби ҷавони тоҷикистон бо сурия ки сурия аз ин ҷо бозиҳояшро баргузор кард, футболбозони худро санҷид ва ба ӯзбекистон ин даста ҳам сафар кард, маҳз ҳамаи бозиҳои худро аз назар гузаронид. дар ин баробар алек кубарев, сармураббии дастаи мунтахаби тоҷикистон, барои он ки ифшо нашавад ки чӣ гуна футболбозони мо бозӣ мекунанд, дар ҳайат тағйироти зиёде ворид кард ва он ҳайатеро гузошт ки онҳо ё ҳайати дуюм буданд ё худ ба бозиҳо ҷалб нашуда буданд. хуб, агар ба ҳайати дастаи тоҷикистон назар кунем, сафармард ғафуров дар дарвоза буд, асадбек зиёзода, сипас меҳрубон ғафурзода, раҳматчо раҳматзода, ҳамза аҳтамов, диёрбек марупов, кабир салимшоев, бежан нишонбойзода, абдулло шарипов, муҳаммадалӣ азизбоев ва асадбек ҷӯрабекзода. ҳоло бибинед ҳуҷуми футболбозони дастаи сурияро ки чӣ гуна онҳо ҳуҷумҳои пайдарпай мекарданд ва дар ин бозӣ бартарӣ ҳам доштанд. аз ҷумла бинед алҳоҷин халид, капитани ин даста, ва баъдан асад муҳаммад ки инҷо зарбаҳоро бисёр хуб иҷро мекард. ҳасан данон ҳам инҷо гузаришҳои зебои худро ба вуҷуд меовард ва яке аз ҳуҷумҳои онҳо бо зазани гол ҷамъбаст шуд. ҳоло бубинед муҳаммад асад аст, дақиқаи даҳум ва ӯ ҳисобро боз мекунад. ин бозингар дар рафти ин бозӣ боз чандин ҳолатҳои дигарро дар назди дарвозаи мо ба вуҷуд овард. ҳарчанд бубинед сафармард ғафуров аввал ин тӯбро баргардонид, аммо аз ҳама пеш ҳамлагар ба ин тӯб расид ва тӯбро ворид тӯри дарвоза кард. аммо ин голи зебо аз ҷониби ҳамза аҳтамов дар дақиқаи 24 роҳи дарвозаро пайдо кард ва ҳисоб баробар шуд. дар ҳақиқат бисёр ҷолиб аст. ин ҷо ман ба шумо гуфтам ки дар ҳайат ҳама бозигарон буданд, онҳо санҷида шуданд ва акнун пагоҳ дар бозии аввали дастаи мунтахаби тоҷикистон мо ҳунарнамоии онҳое ки дар ҳайати асосӣ ҳастанд тамошо хоҳем кард. бори дигар биёед ба ин голи зебо таваҷҷӯҳ мекунем. ҳамзаҷон аҳтамов ва ин ҳисоби баробарӣ то он замоне идома ёфт ки мо дар нимаи дуюм ҳамин гуна диёрбек марупов дар дақиқаи 59 тӯбро ба тӯри дарвозаи дастаи мунтахаби тоҷикистон зад, худ гол аст ва ҳисоб 2-1 шуд ва дастаи мунтахаби сурия бори дигар ба пирӯзӣ ноил гардид. дастаи мунтахаби сурия бо ҳамин ҳайате ки ҳоло дорад, яке аз қудратмандтарин дастаҳо дар осиё аст ва ин дастаҳо акнун рӯи худро дар чемпионати осиё идома медиҳанд. баъди ин вохӯрӣ дастаи мунтахаби тоббисолаи тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси беларус алек кубарев барои ширкат дар бозиҳои ниҳоии чемпионати осиё ба ҷумҳурии ӯзбекистон тавассути хатсайри душанбе тошканд парвоз кард. гурӯҳи эҷодии мо дар гусели футболбозон иштирок дошт. таби болидаи футболбозони дастаи мунтахаби тоббисолаи тоҷикистон аз он далолат мекард ки бо дили пур ба бозиҳои финалӣ мераванд. федератсияи футболи тоҷикистон барои онҳо ҳама шароитҳоро муҳайё кард. агар дар шаҳри душанбе таҳти роҳбарии алек кубарев омодагиҳои аввалинро барпо карда бошанд, пас дар давраи дуввуми тайёриҳо шароитҳо боз ҳам беҳтар шуданд ва машқҳо дар туркия паси сар шуданд. дар муқобили беҳтарин дастаҳо ба майдони бозӣ омаданду худро сайқал доданд. дар бораи ду бозӣ бо дастаи мунтахаби сурия дар ин сину сол ба шумо гуфтем. умуман сармураббии дастаи мунтахаби тоҷикистон алек губарев аз омодагиҳо қаноатманд ҳаст. Все условия довольны, но мне кажется, ни один тренер никогда до конца не может быть довольным, потому что всегда хочется чего-то еще, кажется, что вот чего-то, может, еще и не доделали.
Можно сказать, что 100% команда Таджикистана готова? Ну, я надеюсь на это, но я никогда никаких обещаний не даю. Мы постараемся сделать все возможное, чтобы болельщики увидели, что мы не зря это время проводили и не зря были на сборах и готовились очень серьезно. Нет никаких проблем? Ну, есть лишь такие мелкие проблемы со здоровьем ребят, потому что вот сейчас играли 2 матча на искусственном поле, кто-то там, у кого-то мышечные небольшие боли есть, кто-то еще, может, не восстановился. То есть вот это все мы ждем, что сейчас за пару дней всех вылечим и всех объединим. Вы провели очень много матчей и хотелось остановить на последнем матче со сборной Сирии. Что не хватало нам побеждать? Ну, я не скажу, что мы эти матчи рассчитывали только лишь ставить на результат. В этих матчах мы дали отдохнуть всем ведущим нашим игрокам, потому что смена покрытия была, и наши, так скажем, нападающие, группа атаки, мы их всех поберегли, потому что видели, что возможны микроповреждения. Мы хотели тех футболистов, которым сегодня, так скажем, малая конкуренция, мы их просто поберегли, и чтобы не видели ни соперники, и для себя. То есть мы все, что хотели, мы сделали на сборе. Всю нагрузку, все игровые моменты мы определялись там. набудани Хусрав Тоиров шояд ба бозӣ таъсир расонад, аммо солҳои охир ба чашм мерасад ки чунин ҳолатҳо дар футболи тоҷик ҷой доранд. Бояд ба яте ки интихоб шуданд шинос мешавем. Ба рӯйхат 23 бозингар, 3 дарвозабон, 7 ҳимоятгар, 9 ним ҳимоятгар ва 4 ҳамлагар шомил шуданд. дарвозабонҳо Сафармат Ғафуров аз Хатлон, Шаҳобиддин Маҳмудов аз Динамо, Соҳрубхоҷа Юсупов аз Хуҷанд. ҳамлагарон Фахриддин Аҳтамов Хуҷанд, Раҳматшо Раҳматзода Осилот, Меҳрубон Ғафурзода Равшан, Содиқҷон Қурбонов Истиқлол, Шаҳриёри Иноятулло Равшан, Меҳрубон Каримов Самгуралӣ Гурҷистон, Асадбек Зиёзода Истаравшан, ним ҳимоятгарон Азизбек Ҳаитов Хуҷанд, Салам Ашурмамадов Думиенсе Португалия, Ҳамзаҷон Аҳтамов Истаравшан, Кабир Салимшоев Динамо, Амадони Камолов Истиқлол, Салоиддин Иргашев Истиқлол, Алиҷони Айнӣ ҳамчунин Истиқлол, Абдулло Шарипов клуби маркази варзиши Артиш, Фатулло Олимзода Равшан. ҳамлагарон Абдуфаттоҳ Худойдодзода Динамо, Сунатулло Азизов Хатлон, Далер Шарипов Металлург Ӯзбекистон ва Фаридун Давлатов Эгри Тадаст. Чихеле шумо медонед, мураббии мо иваз шуд, мураббии нав шуд. Мо танҳо 3 моҳ вақт доштем ки бо мураббӣ яъне якҷоя шавем, талаботҳои ӯро фаҳмем. Дар аввал каме мушкилӣ буд, аммо бо муддати вақт камтар мо фаҳмидем ва боварӣ комил дорем ки дар он ҷо хуб баромад карда ҳам худамон, ҳам мухлисонро шод мегардонем. яъне шумо гуфтаед ки аз услубе ки Аҳлиддин Турдиев дошт, имрӯз услуби дастаи мо бозиаш дигар шудааст? Қариб ки гӯем камтар шудаасту, аммо монандиам дорад. Чихеле ки медонед, ҳамаи мураббиҳо яъне тактикаи худро доранд ва мо ҳам кӯшиш карда истодаем ки мураббӣ чизе гӯяд, ҳамонро иҷро кунем. онҷо хеле дастаҳои пурқувват ҳастанд. дар гурӯҳи мо низ дастаҳо хеле пурқувват ҳастанд. Иордания, Корея, Оман, инҳо ҳама дастаҳои пурқувват ҳастанд ва мо кӯшиш мекунем, мо тӯли як моҳ дар давлати Турсия ҷавомати таълимӣ гузарондем ва кӯшиш мекунем ки дар ҳамин мусобиқот мо то ба даври ниҳоӣ бароем. Амадони Камолов мегӯяд ки инҷо мо аз Урдун мумкин душворӣ кашем, дигар дастаҳо осон ҳастанд. Магар Кореяи Ҷанубӣ дастаи осонгузар аст? На, инҷо командаи суст нест, ҳама пурқувват ҳастанд. Ҳамае ки ба ин чемпионати Осиё роҳ хоҳад гирифтанд, ҳама дастаҳо пурқувват ҳастанд ва мо Урдунро бозиашро тамошо кардем. Нисбат ба Сурия Урдун пурқувваттар аст. бачаҳо табашон чӣ гуна аст? ҳама хеле хуб тайёрӣ дида истоданд. мо фақат ҳамин якҷоя мешавем, мегӯем ки мо чемпионати ҷаҳон меравем. ҳама дар ҷоми Осиё 2023 мунтахаби ҷавони Тоҷикистон дар гурӯҳи С бо тимҳои Урдун 2-юми мард, Умон 5-юми мард
ва Кореяи Ҷанубӣ 8 март бозӣ мекунад. Формула 55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать.